Дуруд ба ҳаводорони барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон. Нашри навбати онро барои шумо кушода эълон мекунем. Дар бозии имрӯза дастаи кишоварз аз Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур бо дастаи ҷавонӣ аз Донишкадаи молия ва иқтисоди Тоҷикистон байни худ рақобат мекунанд. Барномаи мо оғоз мегардад аз пазироӣ ва ба хотири пазироии дастаҳо онҳоро ба саҳна даъват мекунем. Истиқбол мегирем дастаи кишоварз. Истиқбол мегирем дастаи ҷавонӣ. Хуб, қаблан хуш омадед ҳар дуи даста. Муборакатон бошад, ки дар даври дуюм имконият пайдо кардед, ки бозиро идома дода бошед. Хуб, пазироӣ шурӯъ мегардад аз намоянда аз дастаи кишоварз. Марҳамат. Аз дастаи кишоварз ба дастаи ҷавонӣ дуруд. Дарахти дӯстӣ биншон, ки коми дил ба бор орад, ниҳоли душманӣ баркан, ки ранҷи бешумор орад. Инак тӯҳфаҳо аз дастаи кишоварзи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба дастаи ҷавонӣ Донишкадаи молия ва иқтисоди Тоҷикистон барои боз ҳам мукаммалу комилтар гардонидани дӯстии байни дастаҳо ин гавҳари хирад тақдим мегардад. Рӯзе ки ба дил муҳаббат оғоз кунӣ, беболу паре ба арш парвоз кунӣ, дар роҳи нишеби умр сарафроз шавӣ, пул нест ҷавонӣ ки пасандоз кунӣ. Салому дуруди самимӣ нисори якояки шумо, ҳозирини гиромӣ, аъзои ҳакамон ва мухлисони маҳфили зарифон. Аз дастаи ҷавонӣ ба дастаи кишоварз аз мо салом. Яке аз ҳадафҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ин таъмини амнияти озуқаворӣ мебошад. Аз ин рӯ Раёсати Донишкадаи молия ва иқтисоди Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки ба дастаи кишоварз сабадеро тақдим намояд, ки пур аз маҳсулоти кишоварзӣ мебошад. Ҷавонони ватан, бо ҳам биёем, суруди ишқро бо ҳам сароем, мисоли пешвои миллати хеш дари дил сӯи фардо вонамоем. Гули ваҳдат, дили давлат ҷавонон, дурахши шавкату савлат ҷавонон, дар оғӯши баҳори Тоҷикистон умеди зиндаи миллат ҷавонон. Мо аз шумо як бозии хубу диданиро интизор ҳастем. Хеле хушам меояд вақте ки ҷавонон байни худ месозанд, байни худ муҳаббат доранд. Ин нишона аз истиқлолияти ватан аст, нишона аз ваҳдат аст, нишона аз муҳаббати миёни ҷавонон аст. Ёдовар мешавем, даври дуюми барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон аст. Низомнома дар он тағйир наёфтааст ва барои иҷрои шартҳо аз ҷониби ниҳодҳои зерин аъзои ҳакамон омаданд, ки то ба дастаҳо баҳогузорӣ кунанд. Намоянда аз Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон Носирҷон Буриев, намоянда аз Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон Тағои Мурод Назаров, намоянда аз Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳсин Муродзода, намоянда аз Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Мунаввари Шоҳин, Низомнома дар барномаозмуни телевизионии маҳфили Зарифхон дар даври дуюм тағйир наёфтааст. Шарти аввал унвон гирифтааст саломнома ва барои иҷрои он ба саҳна даъват карда мешавад дастаи кишоварз. Марҳабо. Дуруд эй кӯҳҳои сахту саркаш, дуруд эй об, эй дарёи беғаш, дуруд эй мардуми сулҳпарвари кишвари ман. Ҳон ба гуфтори ман гӯш фаро диҳед. Гуфтори ман ошкору ҳувайдост, судовар аст барои шумо ва барои бани башар. Ай дарёҳои атрофи ман, шумо покеду зулол, на танҳо барои ман, барои бани башар. Дурахши хуршеди заринтоб дар об акс андозӣ менамояд, рӯзгоратонро дурахшон менамояд. Зиҳи обҳои кишвари ман, зиҳи хуршеди пур аз меҳри Тоҷикистон. Обро гил накунем, дар фурудаст ангор кафтаре мехӯрад об, ё ки дар бешаи дур сайрае пар мешӯяд, ё дар ободӣ кӯзае пур мегардад. Шояд ин оби равон меравад пои сафедорӣ, фурӯ шӯяд андӯҳи дилӣ. Дасти дарвеше шояд нони хушкида тар карда дар об. Ва чӣ гуворо ин об, чӣ зулол ин рӯд. Ғунчае мешукуфад, аҳли деҳ бохабаранд. Дар кӯча боғаш мусиқӣ таваллуд ёфтааст. Мардумони сари рӯ обро мефаҳманд. Биёед обро гил накунем. Оре, гуворост ин об, зулол аст. Мардумони болодаст чӣ сафое доранд? Чашмаҳошон ҷӯшон, моҳтоб он ҷо мекунад равшан. Паҳнои калом бегумон ин ҷо обист. Дуруд аз рахшаҳои офтоб, аз гулвожаҳои лафзи ниёгон. Дуруд эй Тоҷикистон, сарои ҷовидонӣ, ишқу ирфон. Дуруд ай беҳтар аз ҳама ҷо ватан, нишоне аз Хуросон. Ватан сарзамини обҳои зулол, сарзамини суруду сарфарозӣ, сарзамини меҳроинон, сарзамини Наврӯзу садаву меҳргон. Бо саломи меҳровар омадем бар базми маҳзар. Бо саводу бо навою бо суруд бар шумо садҳо салом, садҳо дуруд. Дуруд ай ном бар номат ҷавонӣ, ватан орой то сатҳи ҷаҳонӣ. Ба рафтору ба гуфтору ба пиндор, ниёгонро ба некӣ арҷ бигзор. Дуруд зебоди рафши ковиёнӣ, ту зинатбахши мулки тоҷиконӣ. Ба зери ҷилват фархунда ҳастанд ҷавонон андар ин соли ҷавонӣ. Дуруд, хурсанд аз онед ки ҳунар ҳаст. Ҳунарсанҷ устодон панҷ бардаст. Агар дар саҳна савти дилписанд аст, шуморо ҳикмату ҳиммат баланд аст. Дуруд, эй дилбари молиядунам, саводи иқтисодчигит ба ҷонам. Ту худогоҳиву меҳанпарастӣ, туро маъшуқа хонам, розӣ ҳастӣ. Дуруд, ай дилбари ширин табассум, ту иффат беҳиҷоб овар таҷассум. Ба покии вуҷудат деҳ оро, чаканчида либоси тоҷикиро. Дуруд, молия ҷобарҷо гузошта, дуруд дар иқтисод ҳамто надошта. Ба маҳзар омадӣ, хуш-хуш сухангӯ, ҳунар бинмо чумо васфи ватангӯ. Биё бо ҳам биомӯзем, бародар. Биё мардона бонем марзи кишвар. Биё бо диди нав дар навҷавонӣ шавем ҳамбар ба фарҳанги ҷаҳонӣ. Ба танзими дурусти расму оин шуда дур аз хурофот шодиҳо бин. Шодии мо ваҳдату сулҳи ҷаҳон аст, нозу неъматбахш ҳамчун меҳргон аст. Мо кишоварзем зи файзи меҳргон, меваҳо ширин фаровон мекунем. Карда обод боғу роғи деҳро, шаҳрро гулгул шукуфон мекунем. Тирамоҳи зардро бо зури илм сабзрангу сабзпӯшон мекунем. Кашф карда барқ аз нерӯи об, шомгоҳонро дурахшон мекунем. Иқтисодчӣ ҳаст дар мо беибо, буҷаҳоро пуру паймон мекунем. Зеби донишгоҳи моён Рӯдакӣ, мо шуморо Рӯдакӣ хон мекунем. Пешвои кишварам гуфт устувор, об тақдим баҳри ёрон мекунем. Мо зи дарси ӯ хират омӯхта, сулҳро мавзӯи даврон мекунем. Сулҳро мавзӯи даврон мекунем. Ва инак фурсати он расидааст, ки ба саҳна даъват карда бошем ҷиҳати иҷрои шарти саломнома дастаи ҷавонӣ. Марҳабо! Ёрон, ёрон, саломи мо. Ёрон, ёрон, саломи мо. Саломи гарму ҷӯшони мо. Саломи гарму ҷӯшони мо. Нисоратон бод, ҳидоятон бод, аз самими қалбу шишу ҷону ҷигари мо. Аз самими қалбу шишу ҷону ҷигари мо. Аз мо ба шумо салом, доварону ҳакамон, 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 меҳмонону мухлисон, ҳама ҷамъ омад. Самими қалбу шушу ҷону ҷигари мо. Салом, эй Тоҷикистони азизам! Салом, эй мардумони ботамизам! Саломи мо саломи оташангез, пазироӣ кунедаш меҳрангез. Салом гӯем, ки то бошед саломат, илоҳо нашнавед ҳаргиз маломат. Салом, эй бачаҳову духтаракҳо! Салом! Эй тағаҳову эй амакҳо! Салом, эй боби бемӯи ришдор! Салом, биби дар мӯяш калиддор! Салом, эй духтаракҳои париваш! Салом, эй бачаҳои шӯху дилкаш! Саломи мо саломи қитқитакдор, ки то дар ханда ояд халқи бисёр. Салом гӯем мо бо ҳазму шӯхӣ, зи шӯхӣ мебарояд бӯи духӣ. 26 солу бубине ин биҳишти тозаро, Тоҷикистони ба зебоӣ баландовозаро. Кишвари мо гул ба сар шуд, лек раҳ осон набуд. Офтоби бахти мо бар рӯи мо хандон набуд. Заҳмати фарзонагон буд, ки ҷавонӣ мекунем, дар диёри бахтовар комронӣ мекунем. Асри мо фанноварӣ мехоҳаду илму ҳунар, ғайрати мо, кӯшиши мо оварад бар мо самар. Шукри миллат мекунему пешвои мӯътабар, мебарад ӯ халқи моро аз зафар сӯи зафар. Тоҷикистон, мо туро машҳури дунё мекунем, офтоби беғуруби субҳи фардо мекунем. Айни ҷавонӣ мо шукуфон гаштаем, мо шукуфон гаштаем. Булбули шайдои боғи Тоҷикистон гаштаем, Тоҷикистон гаштаем. Булбули шайдои боғи Тоҷикистон гаштаем, Тоҷикистон гаштаем. Мо салом гуфтем, азизон, андар ин маҳфили зарифон. Мо салом гуфтем, азизон, андар ин маҳфили зарифон. Омаде, ана омаде, ана, ана, ана омадем, бо шумо шодӣ кунем, базму хурсандӣ кунем. Бо шумо шодӣ кунем, базму хурсандӣ кунем. Ҳар ду ҷониб тавонистанд, ки бо як маҳорати хуб, малака, зиракӣ, доноӣ шарти саломномаро ба мо пешниҳод кунад. Мо ҳаловат бурдем, вале аъзои ҳакамон вазифадор аст, ки ба ҳунари дастаҳо баҳогузорӣ кунанд. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи кишоварз ҷиҳати иҷрои шарти саломнома 4, 5, 5. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи ҷавонӣ ҷиҳати иҷрои шарти саломнома 4, 4, 4, 5. Инак фурсати он расидааст, ки ба саҳна даъват карда бошем дастаи кишоварзро ҷиҳати иҷрои шарти суруди ҳаҷвӣ. Истиқбол мегирем. Чакидан гирад, донишҷӯ кайдам гирад, чакра чакидан гирад, донишҷӯ кайдам гирад, дар рейтингу имтиҳон Даво дав кардан гирад, дар рейтингу имтиҳон даво дав кардан гирад. Донишҷӯи дарсгорез, аз дар чӣ меравӣ тез? Донишҷӯи дарсгорез, аз дар чӣ меравӣ тез? Дар машрути серодам бисёр накун ҷасту хез, дар машрути серодам бисёр накун ҷасту хез. Донишҷӯи муғамбир устодро мекунад пир, донишҷӯи муғамбир устодро мекунад пир. Бе дафтару бе ручка гӯё ки аз гӯшнигир, бе дафтару бе ручка гӯё ки аз гӯшнигир. Чакра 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 чакидан гирад, арӯс омадан гирад. Чакра чакидан гирад, арӯс омадан гирад. Вақте пулат тамом шуд, рафта ёри нав гирад. Вақте пулат тамом шуд, рафта ёри нав гирад. Донишҷӯ бо ҷинс ояд, ба устод хуш наояд. Донишҷӯ бо ҷинс ояд, ба устод хуш наояд. Бо телефони мобилӣ баланд гап задан гирад, бо телефони мобилӣ баланд гап задан гирад. Санҷишу имтиҳонро такрор супоридан гирад, санҷишу имтиҳонро такрор супоридан гирад. Аз кисаи падарҷон пулҳо лағжидан гирад, аз кисаи падарҷон пулҳо лағжидан гирад. Чакра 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 чакидан гирад, доллар хамидан гирад. Чакра чакидан гирад, доллар хамидан гирад. Донишҷӯи муҳоҷир ватан паридан гирад, донишҷӯи муҳоҷир ватан паридан гирад. Донишҷӯи муҳоҷир ватан паридан гирад, донишҷӯи муҳоҷир ватан паридан гирад. Ташаккур ба дастаи кишоварз ҷиҳати пешниҳод намудани суруди ҳаҷвӣ. Инак фурсати он расидааст, ки ба саҳна даъват карда бошем дастаи ҷавониро, то ин ки тавониста бошанд шарти суруди ҳаҷвиро ба мо пешниҳод кунанд. Марҳабо! Баланду майнам вайрон, харидам кулча доруи 200 сомон. Фурӯ бурдӣ нашуд бар дарди ту дармон, дилам бар ӯ Алӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Дилам бар ӯ Алӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. Дар пушти дарахт ба ҷою истодаи чӯх, дар пушти дарахт ба ҷою истодаи чӯх, пайдо шуда як гаи ба мошин дида духт, пайдо шуда як гаи ба мошин дида духт. Мардум меган камераҳо хонама сӯхт, мардум меган камераҳо хонама сӯхт, аз дастаки ӯ додом бонкаша фурӯхт, аз дастаки ӯ додом бонкаша фурӯхт. Эй духтараки сафедаки зарди намо, эй духтараки сафедаки зарди намо, гаи тура манакад секреташаго, гаи тура манакад секреташаго. Як чашмаки мезанум гаи мешава об, як чашмаки мезанум гаи мешава об, ҳарчанд нарушени мекунум ман да ҷавоб, ҳарчанд нарушени мекунум ман да ҷавоб. Дар пешаки калсевой памех доди мара, дар пешаки калсевой памех доди мара, ман садқа шавум Лексуси зебои тура, ман садқа шавум Лексуси зебои тура. Дар зодрӯзам ҳуҷҷати ронандагира, дар зодрӯзам ҳуҷҷати ронандагира, тақдим кардан чӣ мепесонӣ ту мара, тақдим кардан чӣ мепесонӣ ту мара. Мо садқаи он чун ракате нозириро, мо садқаи он чун ракате нозириро. Лексусу Жигулира ба як чашму нигоҳ, Лексусу Жигулира ба як чашму нигоҳ. Ба куҷо равем укобем, зи куҷо ёбем тағара, ба куҷо равем укобем, зи куҷо ёбем тағара. Вақти имтиҳон супорӣ омадааст гире баҳора, вақти имтиҳон супорӣ омадааст гире баҳора. Рафиқони донишомӯз шумоён хабар надоред, рафиқони донишомӯз шумоён хабар надоред. Ки дигар ба таври тестӣ имтиҳонро месупорем, ки дигар ба таври тестӣ имтиҳонро месупорем. Ба кадом дараш биёем, зи кадом дараш бароем, ба кадом дараш биёем, зи кадом дараш бароем. Нагирифта ҳар даме бе сари вақт расида оем, нагирифта ҳар даме бе сари вақт расида оем. Аз нархҳои бозор аз ин тани бемор, аз нархҳои бозор аз ин тани бемор, аз гаштани бекорам амон гардидаем безор, аз гаштани бекорам амон гардидаем безор. Дарди дили мо даво надорад, фарёд мекунед духтурора, ҳаргиз накунад туро назора, бе доллару сомонию пора, ҳаргиз накунад туро назора, бе доллару сомонию пора. Давида рафта сӯи дорухона, харида гир биёр парзи финҷона, ки то расидани духтур ба ин ҷо беморамон мабодо мурдамона, ки то расидани духтур ба ин ҷо беморамон мабодо мурдамона. Дарди дили мо даво надорад, фарёд мекунед духтурора, ҳаргиз накунад туро назора, бе доллару сомонию пора, ҳаргиз накунад туро назора, бе доллару сомонию пора, бе доллару сомонию пора. Суруди ҳаҷвӣ дар пешниҳоди дастаи ҷавонӣ буд, бо ҳам тамошо кардем ва рӯ меорем ба аъзои ҳакамон то ин ки ба ҳар дуи даста чӣ гуна баҳогузорӣ мекунанд. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи кишоварз ҷиҳати пешниҳод намудани шарти суруди ҳаҷвӣ 4 4 4 4. Баҳои аъзои ҳакамон Ба дастаи ҷавонӣ ҷиҳати пешниҳод намудани шарти суруди ҳаҷвӣ. 3 4 4 4. Идома дорад барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон. Хотиррасон мекунем, ин даври дуюм аст ва инак шарти сеюм унвон гирифтааст саҳначаи ҳаҷвӣ ва барои иҷрои он ба саҳна даъват карда мешавад дастаи кишоварз. Ҳоли донишҷӯи имрӯзаро бинед. Соат 9 шуд, аз донишҷӯ хабаре нест. Мо ҳам дар вақташ донишҷӯ будем. Аз устод пеш омада ба дарс мешиштем. А ҳозир чӣ? Баръакс, аввал устод мебиёяд, баъд донишҷӯ. Ман намедонам хати ё чӣ кор кунам. Ҳатто дар рӯзи имтиҳонам дер мекунанд ино. Ассалому алайкум. Одам я тақ-тақ мекунад, оя аҳам мега. Хай, устодҷон, бахшиш. Мана баъде ки кор гузашт, он ҳаме чӣ лозим? Ному фамилия. Ина гиред, ҳа? Ному фамилияи ман, ҳа? Дурбинов Пешбин. Дурбинов Пешбин. Дурбинов Пешбин. Дурбинов Пешбин. Лабай. Ман имтиҳон қабул намекунам. Барои чӣ? О, ин мана, дарсшикании туя бин. Кани? Мана, парерӯз дар куҷо будӣ? Парерӯз. Парерӯз. Ҳай, парерӯз устодҷон бурук тар буд. Тар буд. Бурук тар буд. Баҳона. О, ба ту я бурук дорӣ? Хай, устодҷон, ҳамин размери мо як табда мирам тар буд. Хай, мана, инаш дарди ба хайр. Мана, дирӯз, худи дирӯз дар куҷо будӣ? Дирӯз, дирӯз. Ҳе, устодҷон, ҳе, дирӯз омадам. Ҳа, ҳамин дирӯз омадаиста будам, ба пеши хонаи хитон гузаштам, устодҷон. Ана баъд дидам, ки буруки шумо тар, ба гуфтам шумо намебиёед, ба манам наомадам. Ҳай, доногӣ накун. Билетагӣ. Бо ту бад кор мекунем. Билет, билет. Ҳа, билет. Устодҷон, тарсондам. Билет гирифтам охи. Билет гирифтам, гуфте билет гир. Асал чист? Ана, асал. Саволи ай ҳама оддӣ. Кани бинем, асал чист? О, дар дарс булбулакат мехонад. Асал устодҷон, асал ду намуд мешавад. Хоб. Ана, ана, асал ду намуд мешавад. Асали замбурӣ ва асали наботӣ. Ана рости гап, устодҷон, асали наботия дидагием. Ана леки асали замбурӣ қимат ки ҳаст, бовар кунед, қимат дидагӣ нестем. Ду намуд мешавад, ду намуд мешавад, ду намуд. Курси чанд? Курси чанд ту? Устодҷон, курси чор. Курси чор. Чорум курс ай, асала намедона чи ай. Медони чи? Чи? Мана, баҳои ту ана. 2. Тавба кардам, чорум курс ай, 2 гирифтай хирсанд. Устодҷон, ай ба гуфти шумо 2, ана лекин ба гуфти ман, мана бинеда 5, 5 римӣ, 5 римӣ, амбар устодҷон, 5, раҳмат, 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 раҳмат. Хай, ба хотири соли ҷавоно як сет мемонам, дафъаи дигар нақс тайёр шуда мебиёӣ. Чанд? 3. Устодҷон, як лаҳза, як лаҳза, номуна, як лаҳза. Я нигоҳ куне, я нигоҳ куне. Ҳами қади ман ба ҳамсаи шумо мезебад ми? Ҳа? О, қади дарози ақли кама чӣ кор мекунӣ? Устодҷон, хай, 4 моне ақлба меша. 4, 4, 4. Ана, мана, 3. 3. 3. Рав. 3, 3. 3. Чорум курс. Чорум курс. Асал. 4 сол дар куҷо хондӣ? Иш мебиёяд бачаи декан. Намедона. Ассалому алайкум, устодҷон. Салом. Салом. Чӣ шумо? Мешад, мешад, ному фамилия. Биёем монеде. Наход ки шумо мара нашиносед. Ҳамаи устодо мара мешиноса, шумо мара намешиносед. Оҳ, шинохтум, шинохтум. Ному фамилия инҷа қайд кардам дар кор дия. Жолаева Боронгул. Жолаева. Аҷиб, аҷиб. Ободу ҳаво гӯяду монед, я. Марҳамат, билет. Ватани аслии картошка. Марҳамат. Ватани аслии картошка. Устодҷон, мегум ами ватани аслии картошка ҳами ёвон набоша? Бисёр ҳам духтари шух. Бале, ёвон шаҳраки саноатӣ, аммо ватани картошка ин не. Гӯш кун. Зеби донишгоҳи моён устод Абабулло Рӯдакӣ. 4 мисра шеър аз устод шеър қироат кунед, як баҳои 4 мемонам. Майлаш. Омад бари ман. Ки? Ёр. Ёр. Аҷиб, аҷиб. Исто, исто, ки? Кай? Вақти саҳар. Вақти саҳар. Тарсанда зи ки? Зи хасм. Хасм. Хасмаш ки? Падар. Э, падар, офарин. Э, э, падарада ба раҳмат. 4 ҳавол кардӣ. Э, 4. Додамаш 2 бӯса. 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 Бар куҷо? Бар лаби. Хоб. Тар. Лаби тар. Лаб буд? На. Чӣ буд? Ақиқ. Ақиқ. Исто, исто, ки чун буд? Чу шакар. Э, шакар. Офарин. Э, шакар. 4 не, 5. Раҳмат, устодҷон. Э, 5. Э. 5. 5. Э, офарин. 5. Раҳмат, устодҷон. Раҳмат, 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 устодҷон. Офарин. Э, ин шеъра бинед. Ин қофиябандия бинед. Омад. Ба 5 мегирифту гуфта болои одам мебурои охи. Вақти саҳар. Салом алейкум, устод. Ин шеъра бин. Ин қофиябандия бин. Устод, салом алейкум. Устод, салом алейкум. Салом, салом. Мебахшед, баъди ҳамун духтарак рафтан мо сеюм бораи салом додем. Ин хеле ҳолатҳо мешавад. Марҳамат. Ному фамилия? Аки устод, мо ҳам ному фамилия дорем, бо ҳам кам кам кличкар ҳам дорем. Ному фамилия? Крилов Чархали. Крилов Исто ки и чархи пеши ё қафо? Устод, мо китайскием, кадом тараф дамонанд мешавад? Аку устод, мо чихе мо Марҳамат, шогирд. Мо билет чихе мегирем, билети дасту банд ҳама. И хати иша қабидагимиш хати мо билет гирифта наметонем дига устод. Э, чӣ гап шиде? И чока? Мо билет дига мо бе билет бояд ҳамин хам хе гузарем устод. Чокаде, и чӣ гап шид? Задан. Ки? Ҳамин дрини автобуси нав дур омадем, ба як умед шидем ки дута мусафед ҳамин бари боло ҳам қиз зад ки. Гуфт ин соли ҷавононе дига мода хоб нест. Як одами одам набинад, аз куҷо одам шавад, гуфтам бузурге. Одами одам набинад, набинад, да? Не, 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 не. Одама бе ягон сабаб намезананд. Албат ягон номақлӣ кардӣ, ягон калона ҷо надодагистӣ. Не, не, ман ҷо додум, устод, ами ҷо додум ки ами фуроваран қалапасте. Ҳурмат, иззат гуфтани чиз ҳаст. Ҷо метиҳад. Ҷо метиҳад, устод. Аки мо дига ҳами хемерем, устод. Бахши шогирдҷон, як лаҳза. Лабай. Ҳа, ки? Сардухтур? Ҳа, чӣ гап? Оилаи ман? Писар? Э, не! Э, ҳози, ҳози, ҳози ман мебиём, э! Э, бачаҷона, эй бача, э, роҳат, эй бача, э, бачаҷона, эй бача, э, Устод, тинҷи, устод? Э, тинҷи, тинҷи. Дар 10 соли ҳаётамон нав фарзанддор шудем, э, шогирд фарзанддор. Шумо, э, муборак шумо, устод, табрик, табрик. Пай қадами мо, пай қадами мо Панҷамоне устод. Пай қадаи мо нағза устод, пай қадаи мо нағза. Э, рости гап. Устод, шуморо дидам. Бачаҷон, ай бача. Э, касалош капи чи устод? Устод, ҳамин шуморо дидам, рости гап илҳомам омад. Вақте ки шуморо дидам, ман илҳоми сурудхоним омад. Барои писари шумо як суруд хонам устод. Э, хон, э, Якта хонам устод. Э, хон, э, бачаҷон. Устоди мо писардор шуд. Қарсак бизанед. Устод писар муборак. Шине. Устод образа дуромадест. Устод. Миннатдор, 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 миннатдор. Не, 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 раҳмат. Шогирд, раҳмат. Ба саҳна даъват карда мешавад дастаи ҷавонӣ ҷиҳати иҷрои шарти саҳначаи ҳаҷвӣ. Ҳо, ҳо, ин ҳамун дар ҷои ваъдагӣ. Ҳо, дар даруни боғи таҷрибавиюм. Э, гӯш кун, дар ҳамун телефони ман 10 сумак гузарон. Надорӣ? Эҳа, ина бинан, боз ӯ ба ҳамаи аҳволаш зангирай. Эха, майли нагузарону худу тез кун, биё ки ман аз дарс гурехта омадум. Ҳо, майли, хай, ба гап мезанӣ. Уф! Аз дасти бачаҳои ҳозира хаста шудам. Э, маъқули дилта меёбӣ? Пул надорад. Пулдорша меёбӣ? Виҷдон надорад ки гап занад, ӯ зан дорад ё не? Асали ман! Ҷигари ман! Сари кӯҳи баланд ман бошаму ёр Ёсуман. Ақиқу Ёсуман ман бошаму ёр Ёсуман. Ҳамон рӯзе ба хокам месупоранд Ёсуман. Миёни як кафан ман бошаму ёр Ёсуман. Ёсуман силсиладор, абрувонаш дум бемор, хӯрданаш чу аждаҳор, чашмакаш светафор, ҳарду рухсор пудрадор, сари шаб то ба саҳар фикри ману чеҳраи ёр Ёсуман силсиладор. Ёсуман? Ту дар дарс нестӣ? Ассалом, очаҷон. Ту дар дарс нестӣ? Очаҷон, дар дарсу. Дар даруни боғ? Охе, оча, практика омаду. Практика? Дар таи дарахти себ практика? Охе, очаҷон, ҳамаи ҳамин сабзавотҳо, меваҳо, дарахтҳо, ҳамаи ҳамиҳоро мо ҳисоб-китоб карда дар практика меомӯзем, охе, оча. Майлаши, вай чӣ? Ин як борҷомаи оча, ҳамаи ҳамин меваҳоро ҷамъ карда дар ҳамин мечинем. Ин кӣ? Ин як практикантай. Э, ки ту? Ман? О. Ман Мичурин. Мичурин? Ай, даруни боғ чӣ кор мекунӣ? И? Ман ҳамин мева, инам сабзавотҳо, инам мева, ҳамам дарахтҳоро дезем. Мо ҳамина канда пайванд мекунем, реша пайванд мекунем, барг пайванд мекунем. Ай, ҳама муҳимаш, ман ҳама имра драга мекунам. Ҳамин духтари зебои шумо ҳисобу асад мекунад, мо китобча китобча мебурорем ва ҳисоботи оморидам меспорем. Агар ҳисобот наспорем, мо ҳимоя карда наметонем дипломона. Не? Ниятатона фаҳмидам. Хизмат кардагӣ? Чӣ? Хизмат кардагӣ? Не, хизмат кардагӣ нестам. Мерам содиқона хизмат мекунам. Хизмати модар, хизмати ватан. Ҳам айтани худам хизмат мекунам, ҳам айтани ҳам бачаҳое ки хизмат мегрезанд. Падар дорӣ? О, дорум. Модар? О. Фаҳмо. Ҷабе Ёсуман. Ёсуман ҷоне, бача бачаи нағз. Дар ин замон бачаи хуб ёфтан мушкил. Бачаҳои аграрӣ бисёр бачаҳои нағзанд. Дилаша ёб. Дилаша ёб. Падараша хона рой кунам. Ман розӣ. Майли, очаҷон. Эй, мичури! Эй, мичури, чури, чури! Эй, мичури, чури, чури! Эй, мичури! Эй, медони чӣ? Эй, очам! Очам розӣ ши? Очата садқа! Эй, ба ин рӯйхати кадагии ту ман тамоми умр қарз мекунам як, ай вазифа мемонам ду. Эй, танзим омада ҷарима мекунад се. Ана боз! Як илоҷ карда туям мегузаронед чор. Занак! О, ту инсоф дорӣ қатъиям қида. Сару пои ҳамон аруса харем бас будагист. Эй, танзима риоя кардан ҳатмист. Эй, мардак, танзим, танзим гуфта безор кадӣ. Занак, гӯш кун, ин рӯйхатира би. Ду дег ош, ду дег хомшӯрбо, як дег моҳи бирён. Бо чиум чиу чиум чиу чим чи? Як фикр дар сарам омад, медонед чӣ? Бугӯ, бугӯ. Як дег хомшӯрбо дар хонаи ҳамсоя, як дег ош дар хонаи ҳамсояи дигарӣ, як дег ош дар хонаи худамон тамом. Э, мардакҷон, воҳима накунеду, зуд аз пайи харид шудан дар кор. Занак, бинда. Очаҷон, ота. Ана бача, оча омаде, бум бурум дар қаду қомати бача. Иҷа биё, бачаҷони ма. Эй. Иқа бачаи хушрӯме. И фақат бачаи оча нест, бачаи отам аст, иҷа биё. Э, ой бачаи ма молодец. Офарин бачаме. И зангир шидай бачаи ма. И зан мегира бачаи ма. Ҳе, якта, э бачаи ма молодец. Э бача, бира, то рӯзи туя истироҳат кит. Як моҳ гузашт. Хуш омадед, хуш омадед меҳмоно. Марҳамат ба сӯи фарзандони мо. Эй азизон, бар шумо тӯй муборак бошад. Хандаи бахт дар ин кӯй муборак бошад. Хуш омадед меҳмонон, хешу таборон, ба тӯи хурсандии ин хонадон. Инак базмро обод менамояд сарояндаи ҷавону хушсадо Рустами Нур. Истиқбол мегирем. Крутая девочка, я парень заводной. Царица ты гламурная, король я деловой. И в одну мелодию танцую я с тобой. Караван золотом дарю тебе одной. Ты крутая девочка, я парень заводной. Царица ты гламурная, король я деловой. И в одну мелодию танцую я с тобой. Караван золотом дарю тебе одной. Дарю тебе одной. Навис, навис, ҳамаашро навис. Ягои хунас. Ҳа, инҷа биё? Тӯй дорем, ака. Тӯи шумост? Ман соҳиби маҳракаем гуфтаниюм. Лабай. Тӯи писари шумост? Ҳа, тӯи писари май. Ҳо, ин домод канӣ? Э? Навис. Э, дил шуд. Дегои хонаи ҳамсоя? Меҳмонҳоро як дона, як дона. Бачаҳошонам. Раиси танзимай. Худаш чӣ гап? Чо кадай раис? Дар ин рӯзи корӣ аз мо напурсида худсарона ҳама корро оғоз кардед? Не, не. Э, ду дегош дар хонаи ҳамсоя. Вай дегои мо нестай. Ин қадар меҳмонҳо. Эй, 15-20 таш меҳмоно монад, дигарош ҳамаш студентҳо. Ақаллан бо вай ҳофизҳо шаҳрнома доштед? Охи ҳофизо вай хеши таворумай. Ин хел Фонограмма намешавад. хондам, фонограмма дар шаҳрнома чӣ дар ку? Қурбонов Қурбон, қонун барои ҳама қонун. Ҳама бояд онро риоя кунад. Навис? Раис ҷон. Қурбонов Қурбон. Эй, на навис дар. Навис Қурбон. Барои риоя накардани қонуни танзими оиди ҷашну маросимҳо бо маблағи 20 ҳазор сомон ҷарима. Навис. Чанд? 20 ҳазор сомон ҷарима. Қурбонов Қурбон, мо шуморо дар идора интизор. Пештаро. Зана, танзим рафт. Маслиҳати даисун. Ай сарат мон. Эй мардум, агар хоҳед тану ҷонтон солим боша, зиндагитон орому осоишта боша, танзима риоя кунед. Қарз карда тӯй накунед. Рафтем, занак. Қарз карда. Ташаккур ба дастаи ҷавонӣ ҷиҳати пешниҳод намудани шарти саҳначаи ҳаҷвӣ. Мутаваҷҷеҳ бошед, аъзои ҳакамон ба ҳар дуи даста баҳогузорӣ мекунанд ва бо ҳам мебинем, ки натиҷаи кори эшон чӣ гуна аст. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи кишоварз ҷиҳати пешниҳод намудани шарти саҳначаи ҳаҷвӣ 4, 3, 3, 4. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи ҷавонӣ ҷиҳати пешниҳод намудани шарти саҳначаи ҳаҷвӣ 3, 3, 3, 4. Ин лаҳза мехоҳам ба саҳна даъват карда бошам ҳар дуи дастаро ҷиҳати иҷрои шарти саволнома. Истиқбол мегирем дастаи кишоварз. Истиқбол мегирем дастаи ҷавонӣ. Ҳар дуи даста таваҷҷӯҳ кунед. Шарти навбатии мо унвон гирифтааст саволнома. Шумо имконият доред, ки ба дастаи рақиб се саволе пешниҳод кунед. Пас аз пешниҳод кардан ҷавоби дастаи зарифро мешунавед. Пас аз ҷавоби онҳо ҷавоби худатонро пешниҳод мекунед. Саволҳои пешниҳодшаванда дорои хусусияти зарофат бошад, посухҳоам дорои хусусияти зарофат бошад, ба таҳқири даста, ба таҳқири ҷомеа равона набошад. Шартҳо ба шумо фаҳмо аст? Бозӣ оғоз мегардад аз саволи якуми дастаи кишоварз. Марҳамат. Саволи дастаи кишоварз чунин аст: агар раваду мо кишоварзон ҳосили хубро ба даст наовардем, шумо иқтисодчиён чиро ҳисоб мекунед? Дастаи ҷавонӣ имконият дорад, ки дар доираи як дақиқа мобайни худ саволи пешниҳодшударо муҳокима кунад. Аз ишораи дастаи ҷавонӣ аён мегардад, ки аллакай омода ҳастанд барои посухро пешниҳод кардан ва аз дастаи кишоварз хоҳиш мекунем, ки саволи якуми худро такрор кунанд. Агар раваду мо кишоварзон ҳосили хубро ба даст наовардем, шумо иқтисодчиён чиро ҳисоб мекунед? Аввалаш бояд шумо кӯшиш кунед, ки ҳосили хуб ба даст оред. Агар мо маблағамонро ба хориҷи кишвар барем, иқтисодиёти мо, буҷети мамлакати мо аз куҷо ғанӣ мегардад? Рост, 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 рост. Ҷавоби дастаи мо чунин аст. Қатор шава иҷа. Иҷа, иҷа, қатор шава иҷа. Иҷа чӣ? Иҷа биё, салба, пеш. Қадаби, қадаби, қоматаби, гардан дарозӣ мекунам. О, ки, э, э, ҳамин раст ки мара ки дар ҳамин ҷа шумо роҳбар интихоб кардед, о барои чӣ кор намекунед? Ту, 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 ту бест. Вай бест, ту не. Ҳар чор ай кор равед. Ана мин шуморо ҳисоб мекунам. Фаҳмо? Қабул мешавад ҳар дуи посухҳо ва инак фурсати он расидааст, ки бо ҳам шунида бошем саволи якуми дастаи ҷавониро. Марҳамат. Зариф бародарон, зариф хоҳарон, саволи навбатии мо чунин аст: аз Маркс Энгелс боло, аз Ленин Сталин воло, ҳамагонро раҳнамо, устоди Абуалӣ Сино, ҷавоби шумо чист ба ин суоли мо? Аз ишораи дастаи кишоварз ба мо маълум мегардад, ки аллакай омода ҳастанд посухи худро пешниҳод кунанд ва аз дастаи ҷавонӣ хоҳиш мекунем, ки як маротибаи дигар саволи якуми худро такрор кунанд. Аз Маркс Энгелс боло, аз Ленин Сталин воло, ҳамагонро раҳнамо, устоди Абуалӣ Сино, ҷавоби шумо чист ба ин суоли мо? Ба назди ман меомадед? Не. Ин мара гуфт. Савол ана ҷавоби мо чунин аст, Зариф хоҳар. Яъне ки шумо устоди ҳамаи ин донишмандон бузургонро пурсидада, ана бинед ки ҳамаи инҳо китоб хондан, илм омӯхтан, ба ин мартаба расиданд. Яъне ки устоди ҳамаи инҳо китоб аст. Дониш аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст. Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Зариф бародар, ҷавобатон бад набуд. Лекин агар муаллим набошад, ҳамон китобро нанависад, китоб аз куҷо пайдо мешавад? Ҷавоби мо муаллим аст. Саволи дуюми дастаи кишоварз. Акнун диққат диҳед ба саволи дуввуми мо. Одамро дар кадом вақт чӣ мегӯянд? Одамро дар кадом вақт чӣ мегӯянд? Марҳамат, як дақиқа доред ки муҳокима кунед. Аз ишораи дастаи ҷавонӣ маълум мегарданд ки аллакай омода ҳастанд ва аз дастаи кишоварз хоҳиш мекунем ки саволи дуюми худро такрор кунанд. Одамро дар кадом вақт чӣ мегӯянд? Ҷавоби мо чунин аст. Аввалаш ки одам чӣ намешавад. Акнун ба ҷавоби мо диққат диҳед. Занак! Эй занак! Занак! Чӣ шуд? Чӣ шуд? Чӣ шуд? Салом алейкум, бародар. Салом. И оилаи шумо? Оилаи шумо? Бале, бале, оилаи ман. Наз, наз. Хоб, чӣ шуд аз ба оилаи ман? Роҳбари ҳамин беморхона, таваллудхона. Шумо фарзанд таваллуд кардед, лекин дида намешавад. Барои чӣ? Савол чи? Барои чӣ? Барои ки подсвети худонай. Саволи дуюми дастаи ҷавонӣ, марҳамат. Рафтеду ба моҳигирӣ, набодо моҳии тиллоиро доштед ва шумо як орзу доред. Чиро орзу мекунед? Дар доираи як дақиқа метавонед ки муҳокима кунед. Марҳамат. Як дақиқае ки ба дастаи кишоварз ҷиҳати ҷӯёи посухи зарифона ҷудо карда буд ба интиҳо мерасад ва аз дастаи ҷавонӣ хоҳиш мекунем ки саволи дуюми худро такрор кунанд. Бародарони кишоварз, шумо моҳигирӣ рафтед, моҳии тиллоӣ ба даст овардед ва шумо як хоҳиш доред. Чӣ хоҳиш мекунед ки хоҳиш моро иҷро кунад? Як мардак лаби дайро мере моҳигирӣ. Баъд моҳиро мегираду дар шасташ моҳи тиллоӣ мегирад. Ба мега моҳиҷон, моҳиҷон, як хоҳиш, як хоҳиш, барои ман аз ҳамин центри шаҳр як хонаи панҷхонага хоҳиш мекунам. Ана баъд як зебосанам хоҳиш мекунам ки моҳиам саросима меша. Мега не, не, акаҷон, ман моҳи тиллоӣ нестам, ман зарпарвин шидагиам. Як варианти дигарам дорем. Марҳамат, пешкаши шумо мегардонем. Кадомеша шумо интихоб кунед? Ҷавоби дигари мо чунин аст. Агар раваду ба дасти мо моҳии тиллоӣ афтад, медонед ҷавоби мо чи аст? Ин сулҳу амонӣ дар тамоми ҷаҳон аст. Саволи сеюми дастаи кишоварз. Марҳамат. Али дарахта нав мо худмон ихтироъ кардем. Дарахти нағз. Ире бине, чашмо прожектор. Мебахшед, як савол. Кадом меваро хомашро мехӯранду пухтаашро мепартоянд? Савол. Марҳамат, дастаи ҷавонӣ дар доираи як дақиқа метавонед муҳокима кунед. Хуб, аз ишораи дастаи ҷавонӣ маълум мегардад ки аллакай омода ҳастанд барои посух додан ва аз дастаи Кишоварз хоҳиш мекунем, ки саволи сеюми худро як бори дигар такрор кунанд. Такрор. Кадом меваеро хомашро мехӯранд, пухтаашро мепартоянд? Савол фаҳмо. Намебини, ғура хӯрдастам. Хаба бупаза, ба бухохи. Мо акайра хомошам бехӯре, пухтагиошам мепартоӣ. Ба фикрам, то пухтанаша намерасам. Ҷавоби мо: дарахти мо куҷо шуд? Ин яке аз дарахтони беҳтарин мебошад. Мебахшед, бародар, сев барои шумо туҳфа аз номи донишгоҳ, аз худтонам боша, барои шумо туҳфа. Ана, бародар, мебахшед, ин савол худмонам ҷавоб дода наметавонем. Варианти дуюми дастаи Кишоварз чунин аст: дар давраи донишҷӯӣ донишҷӯён на хомро мемонанду, на пухтагиро, ҳамаро мехӯранд. Дастаҳои муҳтарам, ба инобат дошта бошед, ки мо бояд вақтро ба инобат гирифта бошем, ва инак мешунавем саволи сеюми дастаи ҷавониро. Марҳамат. Саволи сеюми дастаи ҷавонӣ чунин аст: ҷумлаеро гӯед, ки аз 33 то калима иборат бошад, ҳамаи калимаҳо бо ҳарфи се сар шавад. Дастаи Кишоварз, дар доираи як дақиқа метавонед, ки муҳокима кунед. Як дақиқае, ки ба дастаи Кишоварз ҷудо гардида буд, ба интиҳо мерасад ва аз дастаи ҷавонӣ хоҳиш мекунем, ки саволи сеюми худро такрор кунанд. Зариф бародарон, зариф хоҳарон, саволи сеюми мо чунин аст: ҷумлаеро гӯед, ки аз 33 то калима иборат бошад ва ҳамаи калимаҳо бо ҳарфи се сар шавад. Раҳмат барои савол, раҳмат, раҳмат. Шумо дар даври аввали барнома озмуни маҳфили зарифон ҳамин гуна як савол дода будед, а? Бале, ҷумлаеро гӯед, ки аз 27 то калима иборат бошад, ҳамаи ҳарфҳо бо п сар шавад. Вале мухлисон дархост карданд, ки ҳамин хел саволҳо бошад. Аз ин рӯ мо саволи сеюмро бо 33 то калима аз ҳарфи се оғоз шуда ба шумо медиҳем. Апаҷони хоҳари, ҳамин рақами 33-ро медонӣ? Ҳамин худаш 33 то ҳарф дорад. Ҳамхе 33-та, 33. Яхмоси 33-да биё, бача. Ҷавоби мо чунин аст. Савдогари сарбандии сабзифурӯш Сафаров Салим Собирович субҳи содиқи сешанбе сабади сабзиҳояшро саросемавор сӯи супермаркети Саодат савори самарни саб-сафед сохту сардори склади сеюм Сатторов Суҳроб Содиқович суми сабзиҳояшро 333 сомон супорид. Бо ҳарфи се, ана се боз аз шумо. Ба ҳар дуи даста изҳори сипос барои чолокӣ, барои зарифӣ, барои пешниҳод намудани саволу посухҳо. Марҳамат, метавонед, ки рафта барои шартҳои минбаъда омодагӣ дида бошед. Фурсати он расидааст, ки рӯ биёрем ба аъзои ҳакамон ва аъзои ҳакамон ба ҳар дуи даста баҳогузорӣ кунанд. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи Кишоварз ҷиҳати иҷрои шарти саволнома: се, чор, чор, чор. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи ҷавонӣ ҷиҳати иҷрои шарти саволнома: чор, чор, се, чор. Шарти навбатӣ унвон дорад тақлид. Эълон месозем, ки шарти тақлид дар иҷрои дастаи Кишоварз. Дӯстон, дар макону ин замон хуш омадед. Бо лаби пурхандаву рақсанда ҷон хуш омадед. Даргаҳи ободи мо обод аз лутфи ҳақ аст. Андар ин маҳфил ҳама пиру ҷавон хуш омадед. Салом тамошобинон ва мухлисони барномаозмуни Ҷилои Ахтар. Имрӯз дар барномаозмуни Ҷилои Ахтар на танҳо сарояндаҳои эстрадаи тоҷик, балки сарояндаҳо аз хориҷи кишвар низ баҳри шумо ҳунарнамоӣ мекунанд. Хомӯш наистед дӯстон, мо чанд то дорем меҳмон. Митхун Чакраборти, пахтасеби Ҳиндустон. गालों की दुनिया है दिल वालों के, गोरों की नगालों की दुनिया है दिल वालों के। हंस के जिए हंस के नारे तुम जैसे दिल वालों की, ओ गोरों की नगालों की दुनिया है दिल वालों के। चली चली है इश्क हमारे हम जे हमको प्यार, चली चली है इश्क हमारे हम जे हमको प्यार। न सोना न जाने तुमसे मैं हमको प्यार, ओ न सोना न जाने तुमसे मैं हमको प्यार, ओ गोरों की नगालों की दुनिया है दिल वालों के, गोरों की नगालों की दुनिया है दिल वालों के, दुनिया है दिल वालों के। Номашро гири бай-бай, шабу рӯз мерад Дубай. Садриддини Наҷмиддин сарояндаи хубай. Марҳабо. Эй гули баҳорам, ишқи модагорам, то ки зинда ҳастам ту бимон канорам. Ширини мани ту, фарҳоди ту ҳастам, то ки зинда ҳастам дар ёди ту ҳастам. Салом азизон, рӯёи ман, дунёи ман, ту қиссаи шабҳои ман, худои ман туро дода бари дили танҳои ман. Рӯёи ман, дунёи ман, ту қиссаи шабҳои ман, худои ман туро дода бари дили танҳои ман. Эй гули баҳорам, ишқи модагорам, то ки зинда ҳастам ту бимон канорам. Ширини мани ту, фарҳоди ту ҳастам, то ки зинда ҳастам дар ёди ту ҳастам. Ширини мани ту, фарҳоди ту ҳастам, то ки зинда ҳастам дар ёди ту ҳастам, то ки зинда ҳастам дар ёди шумо ҳастам. Дар саҳна хушхиромай, ҳофизаи ширинкомай, Зулайхо Маҳмадшоева барои мухлисонай. Марҳабо, пазиро бошед. Чаман, я дар базми чаман, аз гули чаман, е дар базми чаман, аз гули бӯстон гила дорум, гила дорум, гилае, гила дорум, гилае, гила дорум, гилае, гила дорум, гилае, гила дорум, гилае. Сюрприз дорем, дӯстон, аз беҳтарин овозхон пои пиёда омад Фарҳод аз Афғонистон. Пазиро бошем. Ёр аз ҳама дил харид, аз мо нахарид. Ёр аз ҳама дил харид, аз мо нахарид. Аз ҳар ки шунид нола, аз мо нашунид. Дар пои муҳаббатат чумр аз сари шоқе, мурде нахон хок гаште надид, мурде нахон хок гаште надиде. Вақте арӯси афтоб аз хона мебарояд, вақте арӯси афтоб аз хона мебарояд, ошиқ ба гиря мешае, шероша месарояд, ошиқ ба гиря мешае, шероша месарояд. Вақте арӯси афтоб аз хона мебарояд, вақте арӯси афтоб аз хона мебарояд, ошиқ ба гиря мешае, шероша месарояд, ошиқ ба гиря мешае, шероша месарояд. Хуш омадан, хуш омадан, хуш омадан, хуш омадан. Оҳ! Зарина! Бале? Э омад! Ки? Э омад! О, ки? Э омад Зафар Аюбӣ! Бо як базми кӯлобӣ дар маҳфили зарифон аз минтақаи Хатлон. Марҳабо! Ҷавонон, мерақсем якҷо! Лали назар ҷаҳони мо зуд гузашт, ҳам ҷону дилу зӯру назар зуд гузашт. Чун толаи фархунда дар ин айни шукӯҳ, е дер омада буд, ҳайи зуд гузашт. Е садам дандон, е абру камон, е силсиламу, е роҳати ҷон, е дард ба ҷон, е мурчамиён, е номерубон, е бибиёи шамол, е ширинзабон, е бибиёи шамол, е ширинзабон, е акай Зафар, шумо чанд нафар дар вақти саҳар чидум гилитар, ёрум дар сафар, е тутакитар, е бибиёи шамол, е ҷону ҷигар, е бибиёи шамол, е ҷону ҷигар. Дил дар ҷӯшу хурӯшай, клипош дар фурӯшай, ин кафкӯбии моён баҳри холов сурӯшай. Марҳабо! Ширин ёракум нозу адо дорад, дил аз ғами ӯ ҳазору як пора. Ӯ ноз кина, ноз кина, нозе, ман зора кунум, зора кунум, зора. Ту ханда кунӣ дар дами дарвоза, аз хандаи ту захми дилум тоза. Овоз кунум ё накунум ҷоне, тарсам ки кунӣ ба олам овоза. Ҳама сӯз, ҳама соз, ҳама дард, ҳама рӯз, ёри хуш рафторам, ту маде озорам, ёри хуш рафторам, ту маде озорам, ёри хуш рафторам, ту маде озорам. Фурсати он расидааст, ки ба саҳна даъват карда бошем дастаи ҷавониро ҷиҳати иҷрои шарти тақлид. Салом, тамошобинон ва ҳамаи мухлисон. Салом ба онҳое, ки ҳастанд бо мо ин замон. Барномаи як соат аз шабакаи Моён, шабакаи дӯстдошта, яъне аз Баҳористон тақдиматон месозем. Бо мо бошед ин замон. Барномаи як соат муддати 8 дақиқа пешниҳод менамоем аз ҳар ҷо иққа иққа. Инак бахши навбатӣ бо номи як фароғат пешкашатон мегардад. Бинеду кунед роҳат. Ту дар нигоҳам мисли ҳилолӣ, дил меравоӣ дар чӣ хаёлӣ, ба гӯши борон абри баҳорон, хонам шабу рӯз ту бемисолӣ, мисли ҳилолӣ дилам ту бемисолӣ, дар чӣ хаёлӣ дилам дар чӣ хаёлӣ, мисли ҳилолӣ дилам мисли ҳилолӣ, дил меравоӣ дилам дил меравоӣ. Аз ҳодисаи нохуш чӣ чиз аст одамонро раҳонда орад ба ҳуш? Фаҳмидам, Ҷалолиддин, роҳро дар назар дорӣ, қоидаҳои роҳро ин ҷо мисол меорӣ. Бахши як аломатро тайёр кардам мақсуда бо суҳбати сари роҳ дар кӯчаю ҳар ҷода. Таваҷҷӯҳ кунед, дӯстон, ба бахши як аломат. Риштаи сухан ба ту, Мақсудаҷон, марҳамат. Салом, бинандагони азиз, бахши як аломатро дар барномаи як соат пешкаши шумо менамоем. Моро ҳамроҳ бошед. Салом. Салом. Ва алайкум. Худро муаррифӣ мекардед? Ман бобои Ҳаёт. Чӣ гап? Бобои Ҳаёт? Мебахшед, мегуфтед, ки ин аломатҳо чиро нишон медиҳанд? Э, ман ин кӯча нестам, апа, ман аломатҳои кӯчаи худмонро медонам. Салом. Салом. Худро муаррифӣ мекардед? Чӣ будум? Ман фалончию фалончи дар фалон ҷо кор мекунам ё мехонам. Ман фалончию фалончи дар фалон. Ному насаби худро гӯед. Маҳмадалӣ Файзулло, донишҷӯ. Файзулло, бисёр хуб. Мегуфтед, ки ин аломатҳо чиро нишон медиҳанд? Ӯ аломатҳо бисёр дар қадои кӯчай. Вақти мурдӣ то чира маърака мумкин нестай. Мутаассифона, ҷавоб нодуруст аст. Бинандагони гиромӣ, имрӯз дар бахши мо ягон нафар посухи дуруст дода натавонистанд. Ҷавоби дуруст чунин аст: 40 нафар кӯдакон аз беморхона гурехта истоданд. Ин буд бахши як аломат. Бахшҳои дигари барномаи як соат идома доранд. Хайр. Дар фарҷоми барнома мо аз оғои Мансур пахш аз навои Эрон созем як суруди зур. Ҳарф мезанем, ҳамзабонони ма. Имрӯз суруди дунедунеро такмил додем бо зарифоне, якҷоя месароем. Дуне дуне ҳар қадар ғун кунед сумоне, дохил шуда дар донишгоҳ диге немитоне. Дуне дуне маркази миллии тестиро дониш бошад гузашта мешеви ҳайроне. Ҳар кас ки мехоне мактаби миёне, бо баҳои аъло мегзарид осоне. Ҳар ки намехоне мемонад нодоне, рӯзе зинодонӣ меши пушаймоне. Мезанем. Аз худо пинҳонест, аз ту чӣ пинҳоне, ки хизмати ҳарбӣ аз қарзи мардоне. Буру бикун хизмат дар пеши виҷдоне, аз аблава нагрез унуя мисоне. Дуне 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 ҳар ки хуб мехоне, устоди донишгоҳ қадрашро медоне. Идро пули гуфта мегиранд моҳоне, шикамтон аз ролтон холӣ намемоне. Дуне дуне хоне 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 хоне, дуне дуне хоне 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 хоне. Ташаккур, оғои Мансур. То дидори оянда хайр, тамошобинон. Як соат бо ҳам будем, шояд хуш буд таъбатон. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи кишоварз ҷиҳати иҷрои шарти тақлид 4, 5, 5, 5. Баҳои аъзои ҳакамон ба дастаи ҷавонӣ ҷиҳати иҷрои шарти тақлид 4, 5, 5, 5. Мехоҳам ба рӯи саҳна даъват карда бошам раиси аъзои ҳакамон дар толори имрӯза Носирҷон Буриев. Марҳабо. Хуб, Донишкадаи молия ва иқтисоди Тоҷикистон, гурӯҳи ҷавонӣ, шумо сазовори 79 хол гардидед. Офарин. Аз якчанд дастае, ки дар даври дуюм иштирок карданд, шумо дар ҷои саввум меистед. Холи хеле хуб аст. Саломат бошед. Дастаи кишоварзи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур бо гирифтани 83 хол ба даври минбаъда роҳ дода мешавад. Нашри навбатии барномаозмуни телевизионии маҳфили зарифон манзури шумо гардонидем. Дар бозии имрӯза дастаи кишоварз бо дастаи ҷавонӣ байни худ рақобат карданд. Пирӯзӣ ба дастаи кишоварз муяссар гардид. Бо шумо будам Кароматуллои Муҳиддин. То барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед. Ҷавонони соҳиби истиқлол дар ҳама давру замон қувваи пешбарандаи ҷомеа буда, ояндаи миллату давлат ба онҳо вобаста аст. Баланд аз бахту иқболи ҷавонӣ, шукуфон давру айёми ҷавонӣ, дар ин мулки биштосои тоҷик муборак бошад ин соли ҷавонӣ, дар ин мулки биштосои тоҷик муборак бошад ин соли ҷавонӣ. Ҷавонӣ, ҷавонӣ, бо ту зебо зиндагонӣ. Ҷавонӣ, ҷавонӣ, бо ту зебо зиндагонӣ. Ҷавонӣ.